Аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Дуо мекунем, Худованд бахшандаи меҳрубон ҳамаи шуморо Худованд ба ҳамин хонаи худ насиб гардонад, қадамҳои мубораки шуморо насиб гардонад, шуруатонро Макка Худованд ки бузург аст, насиб гардонад ва падару модарои шуморо, падару модарро Худованди бахшандаи меҳрубон падару модаротонро насиб гардонад. Бародароне ки аз мо дуо хостанд, дуои нек хостанд ки ва гуфтанд, дар ҳақ мо дуо кун, Худованди бахшандаи меҳрубон насибтон гардонам. Ҳамин қадр гуфтанем, ки Худованд тани сиҳат, дили беғам, шӯи шикор барори кор. Барои бародарои азиз, наворои нав тамошо кунед дар Ютуб канали Самбой ТВ Екатеринбург. ТВ Екатеринбург. Ссылка ва дар описание мешавад. Инҷа тикатса кунед, дуроин тамошо кунед. Ҳаҷа, иншоалло, ба пурагӣ мебинем. Хоб, торихи 10-01-2020, дар рӯзи ҷумъа, барои тамоми мусалмонони олам гуфтание, ки Аллоҳ ҳар рӯзи шуморо рӯзи саид ва рӯзи муборак бигардонад. Аз ин ки дар картинка фиристодани зиёд фақат марбут ба рӯзи ҷумъа, аз ин картинка бозиҳо Худованд нигаҳ бидорад ва якояки ҳамаи шуморо насиб бигардонад, ки мо аз ин ҳарами амни илоҳӣ, аз Масҷидулҳаром, дар рӯбарӯи Байтуллоҳ азим нишаста, барои касоне ки аз мо барои мо таъмин дуо кардагон, барои мо дуои хайр бикунем. Аллоҳи мутаол моро муваффақ гардон, ки аз ҷумлаи меҳмонони мехондагӣ назди Байтуллоҳи ҳаром бошем ва барои якояки бандагон дар ин рӯзи саиди ҷумъа дуо мекунем дар рӯ ба рӯи Байтуллоҳи азим, ки Парвардигоро, касоне ки дар ин соате, ки дар ин рӯзе, ки як лаҳзае аз лаҳзаи мустаҷоби дуо дорад, дар он лаҳза дуо кунанд, Парвардигор дуои онҳоро мустаҷоб бигардонад ва насибашон бигардонад, ки аз ҷумлаи муваффақшудагон ва зиёраткунандагон, умракунандагон ва ҳаҷкунандагони Байтуллоҳи ҳаром бошанд. Парвардигоро, чӣ гунае ки моро аз ҷумлаи муваффақшудагон дар меҳмонии назди хонаи худат гардондӣ, аз ҷумлаи тавофкунандагон ва зиёраткунандагонамон гардондӣ, Парвардигоро, дар рӯзи қиёмат низ моро аз ҷумлаи муваффақшудагон бигардонӣ, аз ҷумлаи муваффақшудагон ба духули фирдавси аъло, аз ҷумлаи муваффақшудагон аз наҷот аз оташи дузах. Парвардигоро, тамоми олами исломӣ ниёз ба ислоҳ доранд. Бо камоли тавозӯъ назди байтул, назди хонаи ту, назди Байтуллоҳ дасти дуо мебардорем, ки Парвардигоро, тамоми мусалмононро нигаҳ бидор. Парвардигоро, агар касе аз мусалмоне ноҳақ аст, Парвардигоро, ислоҳаш биновар, вале муоқибаташ бинмо. Амин я раббал оламин. Аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Шукргузор бошед, ки яке аз блогерҳои тоҷик, машоаллоҳ, дар шаҳри Макка, дар назди Макка, Байтуллоҳ. Биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Шукргузор бошед ва блогерҳои тоҷик. Аллоҳу акбар, бисмиллаҳ, Аллоҳу акбар, бисмиллаҳи, Аллоҳу акбар. Салом алейкум, ҳамаи блогеро, бародарони азиз. Танҳо ин суханҳои мо барои блогерои мардуми тоҷик дахл дорад. Дар ин рӯзи ҷумъа, машоаллоҳ, шукргузор бошед, ки яке аз бародарони шумо, Парвизҷон, блогери тоҷик, дар шаҳри Макка аст ва дар даруни Масҷид дар байни дар рӯзи ҷумъа дар байни ин одам талба дуогӯи шумо аст, ки Худованд ҳамаи шуморо ба ҳамин манзили муқаддас ва хонаи худ даъват намояд. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳамаи шумо насиби имони мустаҳкам гардед ва хонаи Худо насибатон гардад ва Худованд ҳамавақт танатон сиҳат нигаҳ дорад ва дар роҳи рост, дар роҳи дина сирота мустақим ҳидоят гардонад. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳар ҷое ки мо қадам мондем ва ҳар ҷое ки Ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам қадам мондагиай, Худованд шуморам насиб гардонад. Ва ҳамаи бародароне, ки дар шабакаи интернет ҳастанд, хоҳиш мекунем, ки ин суханҳои моро ба дигарон расонанд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Акнун ба кулли мардуми тоҷике, ки дар муҳоҷират ҳастанд, ҳамин гуфтанем, ки ҳар он қадамҳое ки Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар инҷо қадамҳои мубораки худро мондааст, бигзор Худованд шуморо насиб гардонад. Ва ба тамоми муъмину мусулмонҳои Тоҷикистон гуфтаниам, ки Худованди бахшандаи меҳрубон ба хонаи худ шуморо насиб гардонад, имонатонро мустаҳкам гардонад, беморотонро шифои комил ато гардонад, бебахтатонро соҳиби бахт гардонад, бефарзандотонро соҳиби фарзанд гардонад ва Яздони пок имони комил барои шумо ато намояд, ба роҳи дина сирота мустақим ҳидоят намояд. Худованд ҳар он касе, ки ин наворро паҳн кард, Худованд аз шумо розӣ бошад. Рӯзи ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак. Бисмиллаҳ, Аллоҳу акбар. Бародарони азиз, дар ин рӯзи ҷумъа ман дуогӯи он ҳастам, ки ва миннатдории худро ба Бургантур мерасонам, ки ба сардори Бургантур мерасонам, ки ташаккури зиёд кулем. Бале, яке аз роҳбари аузу биллаҳи мина шайтони раҷим, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз ва хоҳарон, модарон ва фарзандоне, ки мехоҳанд, нияти нек доранд, ки дар ин рӯзи ҷумъа ба як аз дуо гӯянд, дуогӯ бошанд, мо дуогӯи он ҳастем, ки Худованд сардори гурӯҳи Бургантур роҳбаладеро Худованд умраша дароз кунад, имонаша мустаҳкам кунад, домулло Тоҷиддин, ки аввалаш Худованд ва Худованд ин бародарро барои мо роҳнамо дар ин сафари ҳаҷӣ роҳбар кардааст. Мо аввало дуогӯ ҳастем, баъд миннатдории худро мерасонем, ки чунин роҳбаладо зиёд шаванд, ки ҳамаи мардуми тоҷик тавонанд мисли мо, мисли дигар бародаро ҳаҷро пурра кунанд ва ба тарзу тартибаш кунанд. Дуо мекунем, Худованд бахшандаи меҳрубон аз умри додагиаш баракат биёва, аз умри худаш баракат биёва. Дуо мекунем, Худованд бахшандаи меҳрубон дар ин рӯзи ҷумъа, рӯзи дуо аст, кулли муъмини мусулмонҳо, кулли муъмини мусулмонҳо дуогӯ бошед ба чунин бародаро, ки баҳри ватан, баҳри муъмину мусулмонҳои мардуми тоҷик, тоҷике, ки бо дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд, ин қадар хидматҳои зиёд мекунанд. Мо қатъи бародармон эшони Анвар дар ин сафари зиёратӣ хеле хурсанд ва хеле хурсанд шудем. Аввало, ки барои зиёрати хонаи Худо омадем, баъд, ки суханҳои беҳтарин ва беҳтарин ҳар рӯз мо аз роҳбари ин гурӯҳ мешунавем ва қиссаҳои хуб нақл мекунанд, ки эмони одам дучанд мешавад ва зиёд мешавад. Барои мустаҳкам кардани эмон ба диққат гӯш кардан аст. Бародарони азиз, ҳангоми қиссаҳоеро, ки мо гӯш мекунем, ашк аз чашми мо худ равон мешавад. Қиссаҳое, ки нақл мекунанд, ҳамаш аз рӯи оятҳои Қуръон, ҳадисҳои пайғамбар аст. Ва чӣ хеле ки шумо мебинед, бародар вақти худро дареғ надошта дар хизмати мову шумо аст. На танҳо барои худ, балки барои мову шумо, ки на имрӯз дар шабакаи интернетӣ ҳамроҳи мо аст, сухан мегӯяд ва ба хоҳиши мо, мана, ба хоҳиши ҳамин бародар ҳамаи ҳамин маълумотҳое ки дора, илме ки дора, барои мову шумо дариғ намедорад. Дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ҳама вақт кушоиши кор, барори кор, тани сиҳат. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. باید دعا کنیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم برای ثابت شده است که بین باب و بین رکن، یعنی بین حجر اسود و بین در کعبه، موقع است که در آنجا دعا کردن سنت است و موقع استجاب دعا است. برای همین هم اونجا یک لحظه بسیار دعا کنیم که پروردگار، بعد از حمد پروردگار، اللهم لك الحمد ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله علانيته وسره، واهل انت ان تعبد واهل انت ان تحمد وانت على كل شيء قدير. طواف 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 حج، طواف حج، طواف حج. سوار حمد گفتن از پروردگار، تو تنها سزاوار عبادت کردن هستی. پروردگار، تو را حمد میگویم و تو را برای تنهای عبادت میکنیم. پروردگار، در این حرم امن الهی، در رو بروی بیت تو، پروردگار، که نظر کردن به سوی بیت تو عبادت است، پروردگار، با نظر کردن به سوی بیت تو، الله متعال، از پروردگار از تو طلب میکنیم، از تو دعا میکنیم که پروردگار، چگونه که ما را امروز موفق گردانیم که در گرد خانه تو طواف کنیم و از جمله زیارت کنندگان خانه تو باشیم، پروردگار، در قیامت نیز ما را از جمله موفق شدگان بر داخل شدن به فردوس اعلی بگردان. پروردگار، تو ما را اکرام نمودی، تو ما را عزت و منزلت و قدر دانستی و ما را از جمله مهمانان خانه خودت گرداندی. پروردگار، ما را از بندگان بگردان که شکرگزار. پروردگار، ما را از جمله همان بندگان اندکی که توان شکر کردن تو را دارند، پروردگار، ما را از جمله بندگان بگردان. صلی الله علیه و سلم از نماز خواندن نافله پاش برم کرد و گفت: افلا اکون عبدا شکورا؟ آیا من از جمله بندگان شکرگزار نباشم؟ پروردگار، با آن که تو ما را هر سال و امروز تو ما را قدر دانستی که در این روز جمعه مبارکه در رو بروی خانه تو نشسته به تو دعا بکنیم، پروردگار، تو ما رو انا همین گونه که قدر و منزلت و فضیلت دادی، پروردگار، ما رو از جمله از حد گذرندگان، از جمله معتدین و از جمله مغرور شدگان نگردان، بس بلکه از جمله کسانی بگردان که بتوانیم به این نعمت زیارت، به این نعمت عبادت، به این نعمت عمره امان، پروردگار را شکر کرده توانسته باشیم. الله، کسانی که از ما طلب دعا کردند، پروردگار، معذورانند، عاجزانند، کسانی هستند که نتوانستند بیایند، بر همین خاطر است که از ما طلب دعا کردند. پروردگار، دعایی که ما در حق آنها میکنیم، پروردگار، این دعا را اگر رضای اگر این دعا، این طلب آنها برای آنها خیر است و رضای تو در همین خیر است، پروردگار، آنها را بر این خیر نصیب بگردان. پروردگار، هر آن چیزی را که آنها طلب دارند ولی برای آنها بد است، از این تو خبرداری، تو مقلب القلوب است. آنچه در سلام علیکم. وعلیکم السلام. تعرف لغة عربية؟ मैं पाकिस्तान। आप पाकिस्तान से? हाँ, और इंग्लिश बात करते हो? नहीं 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 English. Only Urdu? हाँ। नहीं, उर्दू। पाकिस्तान से? हाँ भाई, एक ये एक भाई, एक एक चीज पूछेंगे आपको। वो जो आदमी उसका ऐसे ये लिख है, इधर हज में नहीं आएगा, अब क्या क्या एक बात इसी के लिए? मैंने पता नहीं है। क्यों? नहीं, मैं हज में हज में, हाँ। देखो, अब कुछ नहीं है इधर। हाँ हाँ माजूर आदमी है। जो जो आदमी तो उसका सालिम आदमी है, ये हज में नहीं आएगा, अब क्या बात है उसके से? नहीं आएगा, दिल ते हर कहता है, अल्लाह दा हर कहता दिल है, हाँ, आएगा। بارك خیر شدیدی. ख्वाहिश ते हर कहती है। بارک الله. Чӣ гуфт? خب، سوالی ما برادر همین باز جای تعصب بود برادرمون. ख्वाहिश ते हर कहती अल्लाह दे घर दे। الحمدلله، بارک الله فیک. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. ما پرسیدیمش که از زبان عربی رو میدونی؟ گفت نه، ما پاکستان فقط زبان همین اردو رو میدونیم. با زبان اردو پرسیدیمش برادر که Мо ҳоли тура дидем, яке аз бародарони мо, Домулло Анвар, ҷазакаллоҳу хайр, Домулло Анвар пурсиданд, ки бародарро бипурсед, ки барои касоне ки саҳати саломат ҳастанд, по доранд, барои ҳамон касо шумо як шахсе маъзур аз по надоред, шумо чӣ гуфтанӣ? Бародар хеле хушҳолам будааст, хеле розиам аз зиндагиам. Дар як дар таҷрибаи ҳаётимон як чиз омӯхтем, ки било касе ки ҳатто маъзур аст, дуо мекунад, аз Аллоҳ талаб дорад барои касони солим ҳастанд ва гоҳе умеди нек дорад, нигоҳаш нигоҳи нек аст, ба ҳама чиз хусусияти нек баҳо медиҳад. Умед дорам, ки иншоаллоҳ, дуо кардам, ки Иншоаллоҳ меоям. Меоям ба ҳамроҳ. Ҷазакаллоҳ. ويريد أن يسألك له مشاهدين لكي يتكلم عن هذه المقام، ماذا فيه؟ ممنوع، انت تتكلم. نه، بگو في فقط. مقام وفي اثر ابراهيم، مقام خدم ابراهيم. Тура намегирем, фақат овозта мегирем, макатуборо нишон медиҳем. لا يصورك، بس فقط تتكلم، ممنوع. Сурат гирифтани мо мега дар инҷо маъна барои ҳамин ягон интервю дода наметавонем. Алҳамдулиллоҳ, чизе ки ҳаст, ҳамча мегирем бидуни сурат. Шуд. Бачаҳо, чидако баъди Мо мақсад